Assalomu alaykum. Подписчикои канали YouTube на барои хитон. Ҳамин дар яке деҳаҳои бунаи ноҳияvan Бадахшони Кӯҳӣ сафар кардем. Қишлоқа тамом кардем. Ҳамунҷа охирун гӯем точка сарҳади қишлоқа баъд дара сар мешавад. Мана онҷа. Онҷа пештар тӯпхона мегуфтанд. Яъне тӯп ба русӣ мегӯяд пушка, шояд хайр хатон накунам. Пушкахона яъне сарҳадбон ҳамунҷо нигоҳ мекарданд ки ай у кӯ андаями кӯ тамомаша айусу бо ҷанишино қирғиз амихел мардуми туркзабон ҳамунҷо баъзан ҳаҷм мекарданд. Ҳозир мо мерем насиб бош ҳамун тӯпхонаро мебинем ки чӣ хел мисол гузаштаи мо ҳар шаб ба навбат як каси дар ҳамунҷо чӣ кор мекардааст нигоҳубин мекардааст, яъне позбонӣ мекардааст диҳара халқа ки ҳамуно ҳаҷм накунанд. ҳатто дар яке айчо ҳаҷм мекунанд ба ҳаминҷа мераванд ин халқ хабардор мешавад заминҳоро об мекунанду ин мардуми туркзабон ҳамаи дар забин ғута мезананд ва ин халқи ҷасури кӯҳистони тоҷик аз ин кӯҳҳо баромада инҳоро тир мепарнанд, тирборон мекунанд. вақте ки ҳамашон дар чӣ мезананд заминҳои мулоим дигар гурехта намекунанд. вақт дар маркази ноҳия астай вақте ки мерем якҷо манзилгоҳай яъне як манзилш меган ба даби чӣ буд як гӯрхона лаҳар ва дар онҷа ҳатто он мурдоро мегиранд гур мекунанд айрӯи мусулмонӣ гуфта чӣ намекунанд биадолатию беимонӣ намекунанд ҳатто мурдои душманошон гур мекунанд. дар инҷа бо вақтое буд ки ҳозир дар пешамон домоша бигирем. ман шумо мегуфтем ҳаминҷара ман хуб безепка ба видеои пеш съёмка кардам ҳамин санги калон тӯпхона ном дорад. ман хай ягон каса маъниша напурсидем агар хато накардам чӣ мегуфтам яъне пушкахона яъне ҳатто ба дараҷа будааст ки инҷа чӣ доштам пушка тӯпи футбол не тӯп ки ба онҷо ман аз кӯсорусу исои кӯҳ маисо охири қишлоқ то ки ҳамун сарҳадбон аҷа хабар буда ки душман омадааст. аз душман кӣ буд ҳамин мағло қирғиз ҳамхел миллато асоси қирғиз андаҷа бина ки ол болу чормағз баъд давҷо пут ва иш бо дигар мева ҳамхел мево сев дав поин ҳамхел мево мондагим хайн да болош манора ина касе баъд девор кардааст ҳамчун барои ёдгорӣ аз инҷа сангш партотан ба болош чӣ кардам девор ва ин санг агар ман оли набинам диёр аст нест ман амо тӯпхона ин бигӯям ки сарҳади ҳамун вақтаи гузаштаи мо ки дар инҷа сарҳадбонӣ мекарданд асос қирғизон меомаданд чӣ медуздиданд чӣ ғорат мекарданд ҳеҷ чиз онҳо меомаданд мардакора бине ки бузарги тоҷика ки қирғиз меомад аз он дара мехамбид мардаки тоҷика инҷа чӣ кор мекард мегирифту қатишин зан меоварданд зана мегирифтанд мардака маҷбурӣ мекарданд ки гуноҳ кун хати ҳамин яъне зино кун ва мардак вақте ки ҳамгоҳ зино мекард хати қирғиз зани қирғиз тамом кори онҳо баробар мешуд. марди тоҷика аз инҷа раҳо мекарданд онҳо он зана мегирифтанд ба ҳамин кӯҳ як рӯз мегирифтанд ба сарзамини худши мерафтанд. онҳо яъне мақсадши нагирифтанд насли хуб насли зебо насли ороӣ насли худодода ба худ мегирифтанд. мақсади ҳамонҳо ҳамин буд ки омада якумин мақсад чин яъне мардакора тоқа мегирифтанд. ҳатто астай ҳамин шеъре мондааст ки вақте меодан як мардака мегиранд ва мегӯяд хай биёй ман намоз махонам ба намозаш баланд фарёд мекунад ассалот се тананот яъне се касан леунакунам мебаранот ҳамихи баланд мегӯяд ки намоз хонааст леунакунам яъне фарёд кунам мезанам фарёд накунам мебаранд ва дар ҳамин ҷа халқ мефаҳманд медава меян у мардака халос мекунанд. ана ҳамин хел воқеаҳо ҳамин хел чиҳои таърихӣ аст. яъне ин санг ин на танҳо тӯпхона яъне қишлоқа аз дара яъне ушел аз дара ҷудо мекунад балки яъне сарҳад буд сарҳад ана сарҳади гузаштаи мо ана ҳаминҷа аз туркзабоно благодаря чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ благодаря ҳамин хел сарҳадҳо ҳамин хел чиҳо ки халқи мо чеҳраи тоҷикиша нигоҳ дошт. имрӯз чӣ боша меравад тоҷик гузашташа фикр намекард чӣ хел гузаштаи мо бобиёи мо худа нигоҳ доштанд чеҳраи тоҷикиро нигоҳ доштанд. имрӯз ҳар қадаме ки қирғизе ки омаду узбеку тоторе ки омад тоҷик чӣ кор мекунад ба занӣ мегӯяд. намедонад ки хай инаш кори ман несту мулоёри дар яке аз ҷангҳо мулоёр манҷум мегӯяд ки дар ҳамин ҷанге ки вақте як бор ҳаҷм карданд ин мардуми туркзабон мегӯянд ба забони лаҳҷаи ванҷигӣ мегӯянд ҳар қадар тиршаб ки кара нараси ҳеҷ каса ки гумон ҳазрати хизр қатии мо будааст. яъне мурдаи мардуми дарвоза ва шоти барамен мурдаи мардуми узбак ваҷиболо будааст. яъне мурдаи мо кам буд дар ҷанге ки байни туркзабоно ҷанг шуд тоҷикҳоро ба шотӣ мебурданд яъне ба мурдакашак. ман намедонам ҳозир чӣ мегӯянд вале мурдаи онҳо ҳам қадар бисёр буд ки
قاب یعنی مشاق قطعی میبردن جوال با جوالا برادن. خیلی برادر ما حاضر با سفر ما دورتر میکنن این بچه هایی که قطعی ما میدن رفتن حاضر انا اونجا پایان قشلاق توکل کن بر خدا. برادر عزیز کم کم در سفر در گرمی در راه در کوه مانده میشه. یک دقیقه میره و نوارا میکشم شاید ممکن من خودم چی کنم نفهم که از کجا تمام کنم اینجا سرچ کردم برای من گرمی خطر باشه بخشش. انا جدیده آب تازه قشلاق چخیل ما در راه را گذاشتیم لیکن از بلندی چشمه زیبای بیچی به ضرر برای خوردن نوشوکای و در پروات و تاجیکی چی میشود نمیدونم بخشش یعنی آب تازه میخورم. ما در اینجا ما نوبت ها را دیدیم که نوبت ها بعد دوی گویم یعنی نوبت دار که قشلاق کسی مال دارد یعنی بزرگستان هر روز میبینم با نوبت چکا میکنن نوبت داری میکنن و بزرگستان را نگاه میکنن همه اونها را سنکه نمیکنیم چی کنیم اونا پرسیده این دوزد اصلا چه سر زنن اگر باید تا گویم یا شون میگم سگور یک کنه سگور خطا اوشا سک کتا ایما کمرون بید رنگ خرس خیلی خوبه ندارم اون خوب اما اینجا همین سراوگاه یعنی مثلا با اون دبیل گریم سر سرشوی اوگاش آبگاه این همون او از خود اینجا چی میکنم میگیرم یعنی کم کم چشمه جدا شده که آبی دیها رگی بسیار داره ما اینجا ما میبینیم این او با دیجا فیلتر میکنم بعد تصیت هم میگذاره من فیلتروی چی او با اینجا میبیا کم کم با رگش جدا شده از اینجا من بعد تا چی میگذاره بیم بوتون پردازی سر بعد از اینجا با این 1 کیلومتر زود با شلنگو خطی بعد دیها او به خشروی به ضرر میگیرن توزه مالا ما در پیش شروع باشه با دلچینی میریم هم خورا باید بریم های هم برفا نصیب باشه مقصد بریم خواهم بانندیم پوینترش امروز آبی لازر یعنی آبی تیاق بخوریم بنشیم